давоми солҳои соҳибистиқлолӣ Душанбе ба таври бесобиқа рушд карда ба яке аз шаҳрҳои зеботарини мамлакат табдил ёфтааст. бунёди инфрасохтори наву замонавӣ ва иншооти муосир боис гардид ки шумораи вуруди сайёҳони дохиливу хориҷӣ дар 4 фасли сол ба Душанбе афзоиш ёбад. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. марказҳои маъмурию сиёсӣ ва пойтахтҳои кишварҳо барои рушди туризм ва инкишофи он нақши ҳалкунанда ва муассисиро доро мебошанд. дар тоҷикистон низ шаҳри Душанбе аз ҷумлаи шаҳрҳои сайёҳӣ дар минтақа барои сайёҳони минтақавӣ ва ҷаҳонист ки тавонистааст ҳамаи нишонаҳои кӯҳани таърихӣ ва фарҳангии худро дар заминаи раванди ободонӣ ва сохтмони биноҳои замонавӣ ҳифз кунад. ҳамин аст ки қалби Тоҷикистон бо таърих, табиат, маданияти меросии худ диққати сайёҳони зиёдро ҷалб намудааст. тибқи маълумоти омории соли 2025 ба Тоҷикистон 2 млн 104 703 шаҳрванди хориҷӣ ворид гардид. аз ин 1 млн 784 430 нафар ҳамчун сайёҳ ба қайд гирифта шуд ки нисбат ба соли 2024 19% зиёд аст. тибқи арзёбии мутахассисон тақрибан 60% ё 1 млн 70 658 нафари онҳо ба Душанбе ворид шуда аз хизматрасониҳои пойтахт истифода карданд. танҳо тавассути фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ва роҳи оҳани Душанбе 370 539 сайёҳ ба пойтахт омад ки нисбат ба соли 2024 66.7% зиёд мебошад. ин нишондиҳанда далели равшан аст ки шаҳри Душанбе ҳамчун дарвозаи асосии қабули сайёҳон ҳамасола садҳо ҳазор меҳмони дохиливу хориҷиро бо инфраструктури муосир, амният, фарҳанги бой ва меҳмоннавозии хос истиқбол мегирад. дар маҷмӯъ давоми соли 2025 зиёда аз 200 чорабинии сатҳҳои гуногун аз қабили фарҳангӣ, маърифатӣ, варзишӣ, байналмилалӣ, таблиғотӣ ва хатсайрҳои дохилишаҳрӣ редбас тур дар пойтахт ба роҳ монда шуданд ки ҳар яке дар муаррифии Душанбе ҳамчун шаҳри сайёҳӣ саҳми назаррас гузошт. яке аз рӯйдодҳои муҳими сол ин баргузории дуюмин намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии Душанбе 2025 буд ки он рӯзҳои 18-20 сентябри соли 2025 бо иштироки 200 ширкати хизматрасонии соҳаи сайёҳӣ аз ҷумла 65 ширкати хориҷӣ баргузор шуд. дар умум давоми 3 рӯз аз намоишгоҳ зиёда аз 10,500 меҳмон дидан намуд. ҳамзамон дар ин сол бори нахуст тақвими чорабиниҳои иди байналмилалии Наврӯз дар шаҳри Душанбе таҳия ва тасдиқ гардид ки дар доираи чорабиниҳои ин ҷашни миллӣ тавассути гузаргоҳҳои сарҳадии ҳудуди пойтахт 8004 сайёҳ ба Душанбе ворид шуд ки 2914 нафари онҳо аз Эрон буданд. имрӯзҳо боғҳои умумии шаҳрии фарҳангию фароғатӣ, биноҳои баландошиёнаи истиқоматию тиҷоратӣ ва даҳҳои иншооти маданию маишии муосир пеш аз ҳама ба рушди сайёҳии дохилӣ мусоидати воқеъ менамоянд ки дар шаҳри Душанбе айни ҳол бо марому суръати баланд ва тарзу услуби муосири шаҳрсозӣ идома доранд.